На худо хоҳад оша барои кашидан омода шудааст, лекин тибқи ваъдагиҳо соати 2:30 оша тақсим кардан сар мекунем, дӯстон. 50 кило оша кисе успеть кунад, агар омода. Кисе насиб карда бошад, мехӯрад, дӯстон. Соат 2:30 гуфтем, бире. Меирам. Ки? Оси, мошин ҷай динанги шавшун? Не, ду та бири не банисо. Ду та шу биёрте. Худо дар касбу кортон баракат оҷи хизмат баед. Негантой не. این دست میگه فریدون. نه فریدون. کرسی من بلند شدن. شهرت. کی شهرت. سر تمونه نه بانی سیگه. سر تمونه با معلوم بچه بچه بچه. نه دیگه ته Худо хоҳад аввалин кори хайра барои ин дег, барои мардуме ки хизмати ҳамин мардум шабу рӯз мекунанд, скори ҳамин минтақа ба. Не, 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 банко бри тазиятона балинси ҷавоб кам. Дигар камтар диним бегун хона мекушам. Не, мехоҳам. Мошоалло. Дасту сӯхт. Аҳ, бача. گوش گوش. Гӯштмоне бид. Аввал табақо биям балниса. Соати 2:30 бари ки обед. Бегун талига не биё. Ман ҳамин 2:30 гуфтам, 2:30. Ҷошиди буро силоҳ дамҷа. Силоҳ дамҷа буро. Таҳсил кӯчи нест, то силоҳ дар пеш набиёд, ҳамҷош мехӯра мебиёд. Не биёшам метам. Не, не. چند دست ҳама 4 روز برومدن گرفت. دیگه هر روز نمی‌رسه. чиз мегӯ. Ҳа. О, буро, буро. اونجا Теловадим дам мегарам. Худо. Автомат сош мегарам. Ҳаминҷо оромӣ шуда, тишина. Қизбидиам ганда хоб шуд гирифтага. Чира? بذار دانلود رو تشنه. ҳоҷиро аз номи ман салом гӯед. Оши мардака ёд кардем. Биёед охи ман аз дурӣ меистед ва ёд мекунед. Як дуои сахтон метиҳам. Ҳоҷия лаган шавад мо ба насиб. Майли, майли, 100%. Интизор шуда истодем. Я соати 2:30 гуфтия, соат нав аз ду чорта гузашт. Чорта. Равшанбек, салом алейкум, бародар. Як лаган бари мусофирони Англия рӯӣ кинед. Дар ҳамин сари дек хӯрдан гирем манам ту. Унҷа ку ракиро ҳоли виза қати унҷа рафтан дар кор намешавад. Беҳтараш даст дароз карда ҳаминҷа хӯрдан гирем. Худбудин ба фикрам тағора мебиёрад. میخوریم خونه چرا؟ با اون کاز دادیم هم نگم شما. Кисе хунук хӯрда бошад, биёд гарм шавад. Соати 2:30 ош мекушам. Манам як лаган наовардам дар хона. Акои Муллораҷаб салом гӯед. Акои Муллораҷаб то ҳушон банд аст. Зикр карданд асун табақчишим. Душанбе Сити Таҷикистон ба пеш. Раҳмат дӯстон, Душанбе Сити. منم فکر میبرم منم روم مراد بی رفتم 2 سال میشد آشی وطن نخوریم سخت یاد کردیم بیاید داخل مراد نام بابای من سلام به نام باباتون کی باشن در اینجا نام باباتون این شما های من شما رو شناختم همین که سنن نام باباتون زنده باشه خدا نگهدارتون باشه پدرتون رحمت خدا نگهدارتون باشه ایومبک سلام تو گفت میشناخته ایومبک هر زود که بچه من میشناخته گره سلام گوید گفت نه گم نیستن نمیدونم در کجا باشن سبحان بک رحیم و آش بوده دیا یا لگن های که ما سرخری خستیم همی تو بیاید داخل لگن تونه بیارید سعید قدیروف سید قدیروف اشتهای طعام یاد کردیم وطنم سلام رسانه انشاءالله این چیز رفشنبه این سوال شما و ما عموما جوابش نداریم. الحمدلله شلوخو تینجی روز امروز هم تعزیه بود دین هم تعزیه بود رحمت اکبر سبحان بگ رحیمов زنده باشی بابا سخت زیخ برای وطن خدا نگهتون دارد. ما دست کار نزنه. تشنه شدم به خدا. کار بسیار کرد. اهل السلام. میرحمت رجب امام علی نمیرم همون جای کارشون نونپزی. ایوم کرد. ارواح سیگار همین سحر اصلاخته بودم اومده ایستاد بچه ها رو سلام گوید گفت گم نیست گفتم بو خواهد شما رو نام کنم دیدم گفتم انه خبیر شما هست چطور داخی کاراتو نزن چی حال داره؟ نه نه گوه خدا شکر. آدم نیست من دنیم گفتم دنیم بعد دنیم یگو بهترین اینا خدا خواهد دنیم گفتم دنیم و پگو وقتش میبیاد روز اومد رفت با پگو ساعت 1 میبیاد من ساعت 1 و 6 کشم. دنیم دنیم تمام. نه نه اودلبک نیست نه مبارک تعزیه دورو سیدا زنده باشید. منم برای خاطر می اصلا من تا کار پرتامونه که همه شما بارین آدمو بسیار وای میکنند یا می نویسند رحمت مو دیدیم یاد کردیم این کردیم وای کردیم. برای خاطر هوای با همه چیز دوام چون که همین راست گفت همین کل دوستا دیده همین یوتیوب برای خاطر هوای اما اندکی هم باشد اگر کمک من یک وقت چاقی برای مهاجر مسافرها باشد و برای خاطر اول چی میکنیم چی میگم نوار بینم حتی خیلی خدا سلامت دارم در گوشه که نباشد 31 شید باشه. میگم که ایله همین برکات همین دیگ برای کل یعنی همین مردمی دیار برسد. 21:16 вақти хоб шуд. Ба шумо барори кор, дар амони Аллоҳ, саодатманд бошед. Раҳмат, зиндаву саломат бошед. Омин. Я дуои нек кунед, оҷӣ. Шариф ба ҳама мо насиб. Аллоҳу акбар. Андар корора, андар корора думроз мақсуд зарара кор бакунед. Инҷа куҷо? Ноҳияи Мастчоҳ барои саҳрихӯрӣ таом омода кардагӣ ҳастам. Худо аҷр ба ҳама хизмат кардагӣ. Омин. Ҳам хел бирафсода, ҳам хел мебурмам. Мепурсам. Хуш шава, бародар. Раҳмат, Саид Саид. Ашуров Дилшод, Мастчои кӯҳӣ, зинда боше. Лоғат кисе дар мигир атроф хабардор бошад, агар ғайр аз ин маҳалла, аз пага аз соати 2:30 оши тақсимкунӣ оғоз мешавад. Ха, боқӣ сарбаланд хонаводаш. Хони ман каме аз ҳамин дег дур аст. Ман рафта барои хонангиҳо табақ биёрам, ки агар не, барои ман намерасад. Барои ман фақат лахшӣ мемонад, лахшии теги дег. Салом. Сомониён ба пеш. Вале гандат ки. Гире бета кала. Алусто, боқӣ сарбаланд хонавод боше. Ба мехӯрд, ба ман ин ҳол шума ино ин ки.